Салом алейкум мардум, шумо дар шаҳри Россия қарор доред ва намедонед аз куҷо телефонҳои нав ва бо сифат харидорӣ кунед ба нархи арзон. Пас ман ба шумо магазини Realphone-ро тавсия метиҳам. Дар магазини Realphone ҳама моделҳои телефонҳои нав ва аксессуарҳо ҳастанд. Дар магазини Realphone аксияи калон рафтеста. Телефонҳоро ба нархи арзон харида соҳиби аксияи сад шавед. Адресҳои мо метро Бутырская, торговый центр Зелёный, выходи 4 рафтем. Ва ҳозир бошад мо дар магазини Realphone қарор дорем. Марҳамат. Эҷа боша магазини Realphone. Медроен дар тарафи дасти чап мошинко мешавад, тример профессиональный комида дар кора муроҷиат кинед. Эҷа бошад наушникҳо ҳастай ва соатҳо ҳастай, болода бошад проекторомон ҳастай, метавонед тоже муроҷиат кинед. Ва имрӯзина число 19/08/2024 ҳозир нархномаи магазини Realphone бо шумо мебинем. Моделҳои Samsung ҳастай, Samsung-ҳои A25, A35, A55, A54 ва A15, A05, A05s. Моделҳои Redmi ҳастай, Redmi 13C, Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro ва Redmi Note 13 Pro Plus ва Poco X6 Pro. Одамое ки барои бозии PUBG меган 90 FPS мебардорад Poco X6 Pro. Поёнда бошад моделҳои Realme ҳастай, агар комида дар кор бошад. Ва гуфта намонам телефонҳои легендарни Intel A70 боз омадагиянд дар наличи расветкаи Blue, Gold ва Sabz. Расветкаи сиёҳшам скоро мешавад. Барои ҳамун рақамҳо дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. Дар иҷаш бошад телефонҳои Infinix-ҳо ҳастанд, Infinix Chill Pro аш ба 256 мешаванд, Infinix Note C Pro ҳастанд, Technospark 20 Pro ҳастанд, Technospark 20 Pro Plus ҳам дар магазини Realphone ҳастанд. Расветкаи сабзш, сафедш ва тёмно-синиш. Ё 45 FPS бозии PUBG-ра мебардоранд. Болода бошад телефонҳои Tecno Pova 6 моделҳои нав 12 ва 256 памятчон мешавад ва Tecno Neo 6 Pova. Инош бошад 7000 мАч батарейкашон. Одамое ки батарейка меган ба қувват Tecno Neo Pova 6 ма шумо да тавсия метавонам. Также ҳастанд телефонҳои Tecno Common C 8/256, Honor 200 Lite ҳастанд 8/256, Honor X8A ва Honor X6A ҳастанд. Honor X5 Plus ҳам ҳастанд. бародаро, рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кинед. Дар муддати кӯтоҳ ба шумо оператор оперативни ҷавоб медиҳад. Гуфта намонам ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон доставка дорем. Ва ҳозир бошад дар магазини Realphone аксияи 100 рафтеста. Успед кинед телефонҳоро заказ кинед ва соҳиби аксияи 100 шавед. Дар аксияи 100 зиёда аз 60 дона бытовая техника мондагия ва 2 дона телевизор ва 2 дона дига ин хел телефонҳои Common C мондагия. Успед кинед заказ кинед.